содир ҷабборов президенти қирғизистон рӯзи бсни апрел бо нашри як паёми поресос дар саҳифааш дар фейсбук пиромуни муноқишаҳои ахир дар марзи қирғизистону тоҷикистон изҳори назар кард аз тамоми сокинони қирғизистон пеш аз ама аз нирӯҳои сиёсӣ ва матбуот даъват мекунам ки оромиро нигоҳ дошта ба иғвоҳо дода нашаванд ва тухми душманиву адоватро барнаангезанд мо бо бародарони тоҷикамон забони умумӣ меёбем ва тамоми масъалаҳоро бо назардошти манфиатҳои ҳусни ҳамсоядорӣ ва оромиш дар сарзамини бостониамон ҳал хоҳем кард ҳоло онҳое хатарноканд ки кӯшиш доранд то аз дарун тухми низо бикоранд тамоми нирӯҳои сиёсии дохилиро дар ин вазъият барои кишвар мураккаб ба хештандорӣ даъват мекунам навишта содир ҷабборов дар паёмаш муноқишаи нав дар марзи ҷамоати чоркуи исфараи тоҷикистон бо ҷамоати оқсуи ноҳияи ботканди қирғизистон дар пайи насби видеокамераҳо дар сутунҳои барқ дар паълӯи сарбанди оби главной дар дарёи исфара оғоз ёфта рӯзи бисту нуи апрел ба тирборонӣ печид то ин соат در باره جراحات برداشتن حدود سه نفر از هر دو طرف و حلاکت یک ساکن قرغزستان بر اثر جراحات های در جریان مناقشه در مرز برداشته اش گزاره شده است. قرغزستان تا کنون در باره زخمی شدن 17 شروندش خبر داده جانب تاجکستان روز 28 اپریل از جراحات برداشتن اف ساکن دیهای های خوجه در جریان سنگ ها و روز 29 اپریل از مجرور شدن دو ساکن محله سامانیان аз тири камони шикорӣ хабар дод расонаҳои қирғизистон хабар медиҳанд ки сокинони рӯстоҳои қирғизнишин рӯзи бн апрел рои оксҳои ворух ягона роеро ки ин ҷамоатро ба қаламрави исфара мепайваст маздуд карданд бо гузашти қариб си сол аз фурӯпошии иттиҳоди шӯравӣ аз надафтод километр марзи байни тоҷикистону қирғизистон то имрӯз танҳо 50а0 километраш пурра таъин ва аломатгузорӣ шудааст бахши зиёди минтақаҳои баҳсӣ дар марзи байни исфараву бобоҷон ғафуров ва конибодоми тоҷикистон ва ноҳияи лайлак ва ботканди вилояти ботканди қирғизистон ҷойгир шудаанд яке аз нуқтаҳои дохтарини ин марз боқӣ мемонанд